Хоб, инҷа як додари азиз савол кардааст, ки ассалому алайкум домулло, як дӯст дорам, шабҳо рафта зино мекунад, боз рӯзона зинои кардаашро дар мардум таъриф мекунад. Мегӯямаш гуноҳ бояд нагӯӣ, ӯ мегӯяд нагӯӣ, ӯ маро гӯш намекунад. Илтимос, дар бораи зино камтар суҳбат мекардед. Ӯ дар ҳамин масҷид аст шабҳо. Агар ҷавонмард бошӣ, шахсияте мехоҳад ба ман арой, ки ҳамун шахсияти ман нишон бидӣ. Қасам ба номи Аллоҳ, агар изои муъмин ҳаром намебуд, дар байни ҳамин мардум ба ҳама равая нишон медодам, то инки бишносанаш. Аммо изои мардум, яъне як инсона дар ҷамъият беобрӯ кардан, ин ҳаром аст дар шариат. Ба ҳамин хотир ман ин аз шумо талаб надорам. Ва ба ин бародар гуфтанӣ ҳастам, ки бародаре ки гуноҳ мекунӣ ва бо гуноҳ таъриф мекунӣ, ҷаноб паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дар як ривоят гуфтанд, ки Худованд тамоми гуноҳҳоро мебахшад, тамоми гуноҳе ки инсон гуноҳ кард мебахшад, магар намебахшад гуноҳеро ки инсон пинҳонӣ гуноҳ мекунад ва шаб гуноҳ мекунад, Худованд гуноҳи вай сатр мекунад. Вақте саҳар шуд, ин шахсият гуноҳе ки Худо сатраш кардааст дар байни мардум ошкораш мекунад. Ин гуноҳ Худованд намебахшад. Яъне зиное кардӣ, гуноҳе ки пинҳонӣ ва танҳогӣ кардӣ, Худо сатраш кард, баҷош кард, рӯзона боз сатр кардаи Худоро ошкор кардӣ, хотир ҷамъ бошад бародари азиз, ин гуноҳи туро Парвардигор намебахшад. Ва инсоне ки зино мекунӣ, бародаре ки дар роҳи зино ҳастӣ, як чиза барои ту ман мегӯм, ки зино дар ҳаёти инсон қашоқиро меорад. Ҷаноб паёмбар гуфтанд, ки алзино валғино ла яҷтамиъони абадо. Гуфтанд зинокорӣ ва бойгарӣ абадӣ ҷамъ намешавад. Инсони зиногор рафта рафта қашоқ мешавад, хор мешавад, залил мешавад, фақир мешавад, нодор, яъне нодоранда мешавад ва ба зону мезанад. Як зараре ки зино дора инсона қашоқ мегардонад ва зарари дигаре ки зино дора барои инсон, агар тавба накунад, ҳатман дар аҳлу байти худаш ҳамин зино карда мешавад. Ҳатман пайғамбари бузургвор гуфтанд, ки ман зано зуния биҳи, ҳар инсоне ки зино кард, дар аҳлу байти ӯ шахсият зино карда мешавад. Яъне хоҳарша, ё инки ҳамсарша, ё инки духтарша, ё инки як наздик, як шахсияти қарибша, яъне ин кори беобрӯгиро мекунанд, то инки барои ӯ шахсият дар пеши рӯш биёяд корҳои кардаш. Дар даври ҷаноб пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам як ҷавон назди ҷаноб пайғамбар омад, гуфт: ё расулаллоҳ, гуфт, ман худ яъне ба даст гирифта наметавонам. Гуфт: ё расулаллоҳ, гуфт, ман зино мекунам. Яъне ки ошкор кард. Шахсиятҳо зиёд буданд, онҳоро мегӯяд чӣ қадар нороҳат шиданд. Ҷаноб пайғамбар мегӯяд ягон сухани сахт ба сӯш нагуфт, дар наздум бишӣ, шунондаш. Баъд гуфт, ки модар дорӣ? Гуфт дорам. Гуфт мехоҳӣ ягон кас ба модарат зино кунад? Гуфт валлоҳи, гуфт ё расулаллоҳ, намехоҳам. Гуфт хоҳар дорӣ? Гуфт дорам. Гуфт мехоҳӣ як кас ба хоҳарат зино кунад? Гуфт валлоҳи намехоҳам. Апа дорӣ? Тамоми наздикош ҷаноб пайғамбар номбар кардан гирифт. Ин шахсият гуфт валлоҳи намехоҳам. Ҷаноб пайғамбар баъд аз он гуфтанд, ки эй шахсият, гуфтанд ҳамун инсоне ки ту ба ӯ зино мекунӣ, вай модари як шахсият ай, унам намехоҳад ки ту ба ӯ зино кунӣ. Хоҳари як шахсият ай, ӯам намехоҳад ба ӯ зино кунӣ. Духтари як шахсият ай, унам намехоҳад ба ӯ зино кунӣ. Ин шахсият мегӯяд вақте ҷаноб пайғамбар номи модар ма гирифт, тамоми баданам ях гашт, ки гуфт мехоҳӣ як кас ба модарат? Яъне намехоҳӣ. Бародари бузургвор, ҳамун шахсияте ки ба ӯ зино мекунӣ, вай хоҳар як шахсият ай, модари як шахсият ай, апа як, унам намехоҳад ки ту ба ӯ зино кунӣ. Яке аз инсонҳои хуб як ҳикоя кард боре, яъне дар маъно ва мазмуни ҳамин ҳадисе ки ҷаноб пайғамбар гуфтанд, ки ҳар инсоне ки зино кард, дар аҳлу байт зино карда мешавад. Як бачаҳа ки доранда буда, як бачаи бойбача будааст, кори доимаш, яъне ҳар рӯз як аврати нав қатӣ ҳамхобагӣ кардан буда, одати доимаш. Яъне бойбача доранда ҳар рӯз як аврата алиш мекарда. Баъд аз он рӯзе аз рӯзҳо чанд яъне дӯсте доштааст, ки барои яъне аврат меовардан, аки худаш бойбача аст, ин шарм медорад, ки рафта худаш ҷидо куна биёра. Он дӯстоша гуфт, ки ҳамин гуфта, ки ҳамин духтарҳои шаҳри мана дил мазаданд, дил магирифтанд. Яъне дар ҳамон хона даромада надаромада дар ҳол либосошона мекашанд, дар болот мепаранд. Тан инҳо дили мана заданд. Барои ман гуфта як духтари қишлоқӣ биёре, як деҳотӣ биёре, то инки онҳо каме шарму ҳаё доранд, бо каме Яъне ҳаё мекунанд, яъне бо оҳистатар ҳастанд. Гуфтанд, як қишлоқӣ барои ман биёре. Ин рафиқо ва дӯстош рафта аз як деҳае як духтараш оварданд, як духтари деҳотӣ оварданд. Ин шахсият мегӯяд, дар ҳамон ҳуҷрае ки бигӯем маҳрамсарош буда, доимӣ медаромада, айшу ишрат мекарда, рафта даромада, дар гӯшаи хона як духтарак сару бадан маҳкам. Баъд аз он рафта қафо оғӯш гирифта, он чӣ қадар баданаш меларзида, якун оғӯш гирифта оҳиста оҳиста, баъд рӯша ин ҷониб гардонда. Вақте румола ай сараш гирифта нигоҳ карда, хоҳари худаш, хоҳари худшай. Баъд вуҷудша ларза гирифта, вуҷудша ларза гирифта. Гуфта, ҷаноб пайғамбари мо рост мегуфт, ки ҳар инсоне ки зино кард, дар аҳли ӯ зино карда мешавад. Бубин, хоҳараш таслим шуда, ки то инки бубаранаш ба ӯ зино карда шавад. Яъне ҳар инсоне ки зино кард, дар аҳлу байташ зино кард. Ба ин хотир, бародари азиз, бисёр хоҳиш мекунем, ки аз ин кори бад чӣ қадар ҳазар кунед, чӣ қадар эҳтиёт кунед, ки хеле Худованд дар Қуръон моро зино кардани қарибӣ ба зиноро маън карда. Вала тақрабу зино иннаҳу кана фоҳишатан ва соа сабил. Ба зино қарибӣ накунед. Худованд гуфта, ки зино бисёр роҳи фаҳш аст ва роҳи инсонҳои бад аст. Инсон яъне дар дунё ва охират расво мегардонад.